салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали БАР-стратегии. Шаби гузашта Барса дар даври 37-й мусобиқоти Ла Лига дар меҳмонӣ бо дастаи Хетафе бозӣ дошт. Барселона бозиро бо ҳисоби 0-0 мусовӣ анҷом дод. Ҳамин тавр Барса дар мавсими имсолаи Ла Лига мақоми дуюмро касб кард. Метавонем ташаккур ба сармураббиён гӯем, зеро хави Барселонаро ҳангоми дар зинаи нуҳум қарор доштанаш қабул намуд. Мегузарем ба хабарҳои муҳимтарин оиди дастаи дӯстдоштаи мо. Ҳамлагари ҷанҷолии Барселона Усман Дембеле дирӯз зудрӯз дошта 25 сола шуд ва бо ин сабаб мо ӯро табрик намуда ба умри дарозу шартномаи дароз бо маоши камтарин ва барои Барселона муфид, тани сиҳати беҷароҳат ва натиҷаҳои нотакрор хоҳонем. Хави қатъиян талаб кардааст ки бо кадом роҳе ки набошад шартномаи Дембеле бояд идома дода шавад. Роберт Левандовски баъди анҷоми Бундеслига дар мусоҳибаи худ иброз намудааст ки шояд ин охирин бозии ӯ дар либоси варзишии Бавария буд. Субҳи имрӯз дар фурудгоҳи Барселона омадани Хорхе Месси падари Леонел Мессиро диданд. Хорхе Месси гуфтааст ки орзу дорад ки писараш ба Барселона баргардад. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, чун ҳар вақта сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАР-стратегии. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Агенти Усман Дембеле Мусо Сисоко боли сеюм бо Матео Алемани мулоқот анҷом доданд. Тибқи хабарҳо аз дохили бошгоҳ, мулоқоти Сисоко бо Алемани боиси пешравиҳои калон барои идомаи шартномаи Дембеле гардид. Вале ҳоло ҳам фарқият байни талаботи Дембеле ва пешниҳоде ки Барселона дорад бисёр бузург аст. Дембеле ба агенташ гуфтааст ки омодааст бо маоши камтар дар Барселона боқӣ монад, вале Алемани бо агенташ роҳҳои розӣ кардану ҳардуи ҷонибро ҷустуҷӯ дорад. Аллакай чанд рӯз аст ки ПСЖ ба Дембеле пешниҳоди шартнома бо маоши 17 миллион еврои тоза баъди споридани андоз кардааст ва илова бар ин мукофотпулии гарон барои интихоб кардани ПСЖ ваъда додааст. То ҳол Дембеле ва агенташ ба пешниҳоди ПСЖ ҷавоб надоданд. Охирин пешниҳоди Барселона барои Дембеле шартнома ба муҳлати 3 сол ва 9 миллион евро маош буд. Сериали шартномаи Усман Дембеле бо Барселона аз сериалҳои туркию ҳиндӣ гузарон ва ҳоло давом дорад. Акнун якум серияи дуюм сезонаш шурӯъ шуд. Пуле ки агенти Дембеле Сисоко аз Барселона талаб дорад ва мисли қалинги арӯси 16 сола аз домоди 70 сола аст. Аммо мушкилӣ дар он аст ки хави аз Алемани талаб кардааст ки ҳатман ва қатъиян шартномаи Дембеле бояд идома ёбад, чунки дар бозори трансферӣ чунин футболбозро пайдо кардан номумкин аст ва агар пайдо кунад ҳам маблағе ки барои трансфери ӯ сарф мекунанд аз маблағе ки барои Дембелеро дар даста нигоҳ доштан харҷ мекунанд хеле зиёдтар мегардад. Хави бо Дембеле доимо дар алоқанд ва барои Усмон хави на танҳо мураббӣ, балки мушовири ӯ дар зиндагиаш низ ҳаст. Дембеле хавиро беҳтарин мураббӣ дар карьераш мешуморад ва доимо аз рафти музокироти Сисоко бо Алемани ӯро хабардор месозад. Шумо оиди дуюм сезони сериали Дембеле чӣ фикр доред? ҳамлагари Бавария Роберт Левандовски баъди қаҳрамони Бундеслига шудани дасташ дар мусоҳибаи худ бо рӯзноманигорон чунин гуфт: ман метавонам тасдиқ намоям ки бо Ҳасан Салихамиҷич ва Оливер Кан суҳбат намуда ба онҳо гуфтам ки бо Бавария шартномаамро идома доданӣ нестам ва мехоҳам Мюнхенро тарк намоям. Ман аллакай тасмими худро гирифтам ва зарурати иваз кардани онро намебинам. Дуруст аст ки боз як соли дигар бо Бавария шартномаи ман муҳлат дорад, вале мо бояд ба як қароре биёем ки ҳам барои ман ва ҳам барои Бавария муфид бошад. Шояд ин охирин бозии ман дар либоси варзишии Бавария буд. Ман инро 100% тасдиқ карда наметавонам, вале эҳтимолан ин охирин бозии ман дар ин даста аст. Бо вуҷуди он ки президенти Бавария бо Кан ва Салихамиҷич пойфишорӣ намуда истоданд ки Левандовски як соли дигар шартнома дорад ва ӯро аз Бавария ҷавоб намедиҳанд, вале чандин вақт аст ки дар Бавария ивазкунандаи Робертро ҷустуҷӯ доранд ва агар ҳамлагари мувофиқ пайдо накунанд, шояд Робертро маҷбур месозанд ки як соли дигар дар Бавария боқӣ монад. Бо вуҷуди он ки ПСЖ ва дастҳои Англия низ барои Левандовски мубориза бурда истоданд, вале худи Роберт ба ғайр аз Барселона ягон варианти дигарро ҳатто омӯхтанӣ нест, чунки ӯ дар мавсими гузашта аллакай мехост Баварияро тарк намуда дар Ла Лига баромад намояд. Барселона омодааст ки ба Левандовски он чизе ки ӯ талаб дорад, яъне ки шартнома ба муҳлати 3 сол пешниҳод намоянд. Соатҳои наздик Роберт бори дигар ба Бавария фишор меоварад ки онҳо музокиротро бо Барса шурӯъ намоянд, чунки Лапорта ба пири Захавӣ ваъда додааст ки ҳар замоне ки Бавария ба музокирот омода шавад, Барселона ба онҳо дархости трансфери
Левандовскиро равон мекунанд. Дар мавсими имсола ягон маротиба Левандовски бо сабаби ҷароҳат бардоштанаш аз иштирок дар бозиҳо маҳрум нагаштааст ва дар 34 бозии Бундеслига 35 гол задааст. Дар 12 соле ки дар Бавария бозӣ кард, ӯ ҳамагӣ дар 12 бозӣ бо сабаби ҷароҳат доштанаш иштирок накардааст ки ба ҳисоби миёна ҳамагӣ як бозӣ дар як мавсим истироҳат мекунад. шумо оиди трансфери Левандовски, синну солаш ва формаи варзишии ӯ чӣ фикр доред дӯстон? рӯзноманигори маъруфи ҷаҳонӣ Жерар Ромеро чанд соат пеш хабар дода буд ки дар фурудгоҳи Барселона 3 тайёраи хусусӣ фуруд омад, 2 то аз Париж ва 1 то аз Милан. Дар Барса омадани шахсияти хеле муҳимро интизор будам ва баъдан маълум гардид ки ин шахс падари Леонел Месси Хорхе Месси мебошад. Хорхе Месси баъди ба Барселона омаданаш иброз намудааст ки орзу дорад Месси ба Барселона баргардад. Баъди ин президенти Барселона Жоан Лапорта низ ба суоли рӯзноманигор ки оё ӯ мехоҳад ки Месси ба Барселона баргардад посух додааст ки бале, албатта мехоҳам. ба фикрам то шамол нашавад барги дарахт намеҷунбад. Дар Барселона чӣ гапе ҳаст? Чунки пештар аз ин хабар медоданд ки Месси бо падараш ҳатто фикри ба Барселона баргаштанро намекунанд ва аз Лапорта сахт ранҷиданд. Аз рӯзи рафтанаш Месси ва наздикони ӯ бо Лапорта тамоман ба алоқа набаромада буданд. Лапорта низ то ин дам иброз менамуд ки баргаштани Месси имкон надорад. Акнун ҳар дуи ҷониб аз баргаштани Месси ба Барса ишора доранд. Ба фикри шумо то чӣ андоза баргардондани Месси ба Барса имкон дорад? Вой ин кор дуруст аст ё ин ки не? Дар ин бора ҳатман фикратро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.